салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Чига ва бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ман барои шумо як программаеро нишон медиҳам ки дар Инстаграм бисёр машҳур шуд. бисёри ситораҳои тоҷик яъне рӯи худшона сканер карда кадом миллат ҳастанд аниқ мекунанд. ҳозир ман ба шумо якчанд суратҳое ки ситораҳои тоҷик ай ҳамин программа истифода бурдагӣ нишон медиҳам ва баъдан чӣ хел аз ин программа истифода барем барои шумо нишон медиҳам. то охири видео тамошо кунед, дар видео ҳатман лайк монед ва дар канал обуна шавед. барои скачат кардани программа медароем ба Play Market ва дар ҷои поиск менависем градиент ба ҳарфҳои англисӣ. поиск метиҳем. ин ҳамин программае ки дар рӯи экран мебинен установка мекунем, баъди установка кардан открыто мекунем. дар ин ҷа бошад агар хоҳем промой ай галерея сурати хитона вибрат карда аниқ мекунем. агар нахоҳем ай селфи промой истифода бурда хитона сурат мегирем. баъде ки сурата вибрат кардем камтар загрузка мерава ба шумо нишон медиҳад ки шумо ки ҳастен. бародаро як чизи дигара қайд кунам ки дар ин программа мисол аниқ гуфта наметавона ки кадом миллати, барое ки ман дар 3-4 ҷо сурат гирифтам ва ҳамун суратҳои хидма дар ҳамин программа мондам. дар ҳар кадомаш ҳар хел миллатҳо навис. мисол мегирем, ҳозир ман барои шумо нишон медиҳам. чӣ хеле ки дар ин сурат мебинен Украина 58%, аз дар ин ҷа бошад Россия 62%, дар ин ҷа бошад вапша дига чӣ. барои ҳамин ин программа барои завқманд кардани тамошобинон. ва бо ҳамин имрӯза видеои мо ба охир расид. то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед. хайр, то боздид.